ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонувод тинҷ ҳастед. Боз як рӯзи шодию хирсанӣ ба ҳар яки шумо ки ба ин рӯзи афтову гармӣ расем. Худованд ҳаматон насиби рӯзӣ бигардонад. Иншолло ки беҳбудӣ аст ки ин рӯз афтов биромад, ҳаво гарма мешавад. Ай сардӣ иншолло бо ба сӯи гармӣ мерем. Подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед, наворҳоро падилитсия кунед, то ки наворҳои хуб боз ҳам бисёртар шавад. Подписчикони азиз, анами моле ки мо навор карда будем, иншолло бо як борга навор мекунем. Бибинед мол якта зоидагияй ғанаҷин, иншолло ки хӯрдан ҳамаш ба дараҷаи олӣ шавад. Масъалаи аҳлиш биғизиш кафолат дода мешавад. Иншолло ки беҳад молаки ба зебай синаву пари хубам дорад. Подписчикони азиз, навори мо ба ишмои шумо баҳри наворҳои мо, баҳри пешрафти кори мо яктаи лайка дареғ надоре. Дастгирии шумо пешравии кори мо ҳай. навора то охира тамошо кунед, фикр ақидотонро дар зери комментария бинависед. Иншолло ки навори хуб аст. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қайбанд, метавонед ки дар хона биёнд, айпеши мола бибинанд. подписчикони азиз, мола нархш нархи дастрас аст. иншолло ки навори хуб шудагия. моли хубай. касе ки мол кунад раҳматам мега. хишу тамошо кунед бародарон азиз, мол дасти пои ғавси хишуда. иншолло ки мола ки базибаст, ки хубам дора. иншолло касе ки мол кунад, иншолло раҳматам мега. гусалаш калон мезана бародарон азиз. 6 моҳ аст, зоитаи кам не. ай қафора як бора тамошо кунед синаву пари мола подписчикони азиз. иншолло ки халта сина ки хуби хуб дора. ҳамин мол нофшам ина ҳастак. чочпари сафеди хуб дора. подписчикони азиз, иншолло ки моли хуб аст. подписчикони азиз, тамошо кунед. иншолло ки мола ки нағза халтасина хубам дора. метавонед ки занг бизанед, харидор кунед. фикр ақидотон дар зери комментария бинависед. сихана хуб шав бигӯед, бинависед. подписчикони азиз, фақат успед кунед, харидорӣ кунед. боз як бор дигарам такрор шавад. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. 24 соат телефони дастӣ кор мекунад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. лайка фаромӯш накунед. подписчикони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо аст. мегзарем ба масъалаи нархи мол. подписчикони азиз, ҳамин мол худшам дар бозор моли биғиз камчинай. нархи наворам бовар кунед накунед, қимати мо барои савдои худмон мо худо мегӯем ки нархи навои мол арзон бошад, ки ҳамаи бародарое ки умеди мол кардан доранд, мол дастрас кунанд, бигиранд, бонӣ кунанд, мол кунанд. не ки бародарони азиз дар ҳамин бозорон худшам моли биғиз ҳам камчинай, ҳам қимата. як нархҳо мегӯям, бовар кунед. моро мегӯям ки шумо нархотонро баланд мегӯед. ба худо қасам, ай канали мо дар бозор қимат мегӯянд нархонашона. не касе ки бозор мерава аҳамият метаҳад, худш медонад. худованд худш шоҳидай. ай нархи каналҳои мо дар қимат мегӯянд бозор, дар нархи моли биғиза. не ки нархи моли мо 15300 сомонӣ муомила дорад. дастафкаш аз ҳисоби канали мо ройгон мешавад. подписчикони азиз, нархи мо туғри бигирам муомиламон 15300 сомонӣ муомила дорад. дастафка дорад. занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, ҳамаи бародарои ғариби мусофири моро худованд парвардигор баракат дар касбу коршон битан, насиби рӯзӣ бигардонад, омадани дидори падару модар, зану фарзандонашона. ризқи ҳамаи моро, ай шуморо подписчикони азиз, худованд аз хазинаи ғайбаш аз ризқи ҳалол ато кунад. фақат худованд ростай ростҳоро дӯст медорад. ба ростии ростгӯӣ кор кунед. иншолло ки баракатш дига мешавад. то наворҳои оянда. худоҳофиз.